ассалому алайкум бардруи азиз, ҳама каса созаи хубен, саломатиётон хубай, вақтотон хушай. Агар вақтотон хуш набошай, видеои маро то охиша тамошо ки вақтат хуш мешава. шеринар имрӯз 3 январи соли 2024 1000 рубли русӣ баробар ба 118 сомону 50 дирам я 50 дирами дига зиёд шава зурайда. дар имрӯза видео бо диққат мара гӯш кине ки мада чӣ рӯй кардагам ва чира гап мезанем. мошини Opel хечибег астай, электроскутер астай, я акада замин ё хона дар курай то 100 000 сомона айкиҷо дар курай дар видео гап мезанам. хонаи иҷора астай дар шаҳри ваҳдат, квартираи арзон астай дар шаҳри Турсунзода, шаҳри Исор, шаҳри ваҳдат ва шаҳри Душанбе. қизиқи видео ҳамие ки дукомната квартира астай 175 000 сомониш мега. бардури қарибон шумо метавонед ки дукомната квартирара 1 миллион 464 000 рублда бихарен. хулоса бардури азиз, и видео зурай фақат ами я дона лайка ё нимта лайка биҷиқен. касе дар канали мо меҳмонен, подписатся кинен и канал просмотрош миллион шидесай. ана ака мерем устуста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. бачаё ча ака гӯшка дӯстони азиз, компанияке баха компанияке рӯзи қила шумо тавсия метиҳем барои гузаштани сарҳад. и беҳтарин компания бардури азиз, шуморо ай Москва ва Московская област ай пеши хонатон ай ҷои кортон гирифта ба сарҳади Қазоқистон иншоалло ки соғ саломат бурда миёранд. иншоалло ки бе падвадите бардури азиз. хеле шид ки мақсад дар ами кору бора яка нарша гуфта ки 8000 рубл бугум. агар бардури азиз занг бизанем бигӯян ки номеро ай канали Саудутиҷа гирифтам, шумо да бо арзон мекунанд. бардури азиз, аки як кофеи гарма ка дар пеш тому бигирен видеои моро то охиша тамошо кунен. бардури азиз, Opel хечибекай соли баромадаш 1996, сӯзишвориш газ бензин кор мекуна, абъём моторуш 1.6 литрай, коробкаш механика, танировка 1 сола. бардури азиз, дарош сентр замокай, монитор задни камера дора, чихол полик потолокоша нав задагиай, 4 обшивкаша нав кардаги. бардури азиз, мошин губкават кардаги. хулоса бардури азиз, мошин тупай. айни ҳол мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша 45 000 сомонӣ мега. бардури азиз, мошинча гарини фасона. бардури азиз, тозаи хушрӯ, 96 сол, 45 000 сомон дар шаҳри Душанбе. маълумотша дар бар экран нависагем. бардури азиз, занг зада маслиҳат кунен. бардури азиз, мегзарем ба дим эълони имрӯза. телевизора пастар как электроскутер. бардури азиз, электроскутери фурӯши оригиналай соли баромадаш 2024 ба қувваи аккумулятор мегарда. дута калид дора, дута пул дора, я зарядик дора, пул қати завадид мешава, сета скорост дора, якм диюм сеюм, сигнал сигнализатсия доштай, бакҳавой дора барои қафора дидан. ана бардури азиз, педал дора, мисол зарядчи бушид бо педал зада мерай ба ҷои даркорира. 100-150 килора мевардоштай, як заряд мемонӣ, 30-40 километр мегарди, айрӯи 45-50 мерава. адрес бардуро шаҳри Бохтар, нархиш 3200 сомон мега. пули урусиам дар бар экран нависагем. бардури азиз, 3200 нархиш бидай, доставка доранд. номерои телефонаш WhatsApp дора, занг бизанен, маслиҳат кунен. ана бардури азиз, хаста набошен, лайкҳоро фаромӯш накарда бошем. бо мегзарем ба як квартираи арзони дига ай шаҳри Турсунзода. квартираи десен қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, яъне ки пешина номаш Регар, 4 микрорайон ушда буде. бардури азиз, дом 8 этажа, сехонага квартира дар 2 этаж қарор дора, 82 квадратай, ремонташ коробкаи. бардури азиз, ову свеча имрӯз пага мегзаронанд. ана берни дом шкатур рафтеся. бардури азиз, яъне ки шкатур кардесан берни дома, ҳуҷҷатҳо шартнома доштай, мактаби 75 98 96 бозорча клиникаи Варорут наздик будай. нархи квартира бардури азиз 270 000 сомонӣ мега. арзон мешава, бо ягон мошини арзон ам боша қабул мекунем мега. бардури азиз, маълумотша дар бар экран нависагиам. нархи квартира 270 000 сомон, мошини арзон қабул мекунанд. номерои телефонаш WhatsApp дора, занг зада маслиҳат кунед.
ана акы мегзарем ба чорум эълони имрӯза. сразу 4 лайк 4 комментария бинависен. гӯш кунем бардуи азиз. як ҳада ай ноҳияи рӯдакӣ, шаҳри ваҳдат, шаҳри душанбе, замин дар корай. гӯш кардем? гӯш накардем, ай сар мегӯм. як ҳада ай ноҳияи рӯдакӣ, шаҳри ваҳдат, шаҳри душанбе, 4 сотиқ замин ё 6 сотиқ замин дар корайша. мақсад 4 сотиқ боша ё 6 сотиқ боша фарқ надора. хонаи аднаскадниам боша мешава. гирди замин ё гирди хона маҳкам боша. ҷои хона мақсад ҷои замин соз боша. бардуи азиз, то 100 000 сомонира мехара. то 100 000 сомон бардуи азиз, ана 4 сотиқ замин ё 6 сотиқ замин ё ягон хонаи аднаскадни то 100 000 сомона мехара. агар нархи хона ай 100 000 сомон боло боша, мондагиша ҳар моҳ додан мегира. бардуи азиз, касе ки замин ё хона дорен, ҳами якада занг бизанен. дар видеоҳои пешина навистанд ки ака хонаи иҷора бимон ягонта. ина як бародар мара хонаи иҷораша рӯӣ кард. гӯш кунен маълумот ча гап мезанам. гӯш кунен ака. хона ба иҷора дода мешавад дар шаҳри ваҳдат, тарафи чаман. 6 сотиқ заминаи хонаи дуошёна кардаги, яъне ки хонаи деэтаҷай. бардуи азиз, ҳамагӣ 8 дар хона дора, 2 хонаша иҷора месупоранд. ремонти хонаҳо миёнае бардуи азиз, баня ҳоҷатхонаш отделнияй, светаш пастаяни ҳастай, оби гарми хинак бидай бардуи азиз. ҳамаи шароитора дора. фақат бардуи азиз миёй пула метива квартиран мешинӣ. нархи як хонаш 700 сомонӣ. нархи як хонаш 700 сомон. 2 хонаи холӣ доштиянд. номраи ака ҳастай, занг зада маслиҳат кунед. бардуи азизам, хаста набошен. касе ки тамошо кардеса, я дастгирӣ кунен, я донаи лайка биҷиқен, гапто надорум, бовар кунен. и квартира десен қарор дора дар шаҳри Ҳисор, тарафи Гагарин нависагиай, тарафи кӯчаи Гагарин. духонага квартира дар 9 этаж қарор дора, 50 квадратай. дом новостройка, квартира без ремонт, коробка. соҳиби квартира маълумот додагӣ ки дом тайёрай, техпаспорт дора. барои ремонт кардан иҷозат ҳастай. бардуи азиз, нархи квартира 175 000 сомонӣ. арзон мекуна намекуна навистагӣ нест. бардуи азиз, хоҳиш мекунам числаи видеоро нигоҳ кунем, барвақтар боша, ба занг бизанед, қад соҳиби квартира маслиҳат кунед. бардуи азиз, мегзарем ба ҳафтум эълони имрӯза. касе ай шаҳри ваҳдатин бардуи азиз, ку комментар даб нависен подписчикои ваҳдатӣ дорум ё не. бардуи азиз, квартира дар шаҳри ваҳдатай, кӯчаи Қаландаров нависагиай. сехонага квартира дар 1 этаж қарор дора, 60 квадратай. бардуи азиз, домои пешина квартира нав ремонт кардаги, ремонти фасон ба дараҷаи олишай. соҳиби квартира маълумот додагиай ки квартираи фурӯшӣ дар шаҳри ваҳдат, ана наздики бозори хайр гуфтагиай, наздики масҷид, бо ремонти замонавӣ таъмир будай. бардуи азиз, 1 этажай мега, тагаш подвал доштае, анҷомхона кардагиам подвалша. харидори аниқ боша, занг бизана, бо муомила мешава. нархи квартира 200 000 сомон мега. харидори аниқ бошем, бо арзон мекадай. видеоҳои моро бисёри бардурои ғарибӣ тамошо мекунанд. гуфта буданд ки аз шаҳри душанбе квартири арзон бимон. ина бардуи азиз, марҳамат, гӯш кунед, як квартири арзона гап мезанам. ай куҷое ки дар корай, комментар даб нависем. бардуи азиз, ман арзонтар ёфта барои шуморо реклама мекунам. бардуи азиз, квартира дар шаҳри душанбеай, ноҳияи Исмоили Сомонӣ, ана гравзавод дабдай. якхонага квартира дар 2 этаж қарор дора, 42 квадратай, дом новостройка. квартира бардуи азиз, ана ремонти средни доштай. адрес гравзавод гуфтагиай, доми нав. якхонага ремонти средни дора, срошни савдо мешава, яъне ки бо муомила доштай. нарша бардуи азизам 205 000 сомонӣ мега. 205 000 сомон. касе харидор бошен, арзон мекадай. хайр бардурои азиз, видеоҳои имрӯза тамом шид. дар видеои пешина гуфта будум ки касе комментари фасон бинависа, ман дар видеои дигарӣ рекламаш мекунам. гуфта будум ки бардурои азиз, хай лайка ба чӣ мезанед, дар комментара бинависед. ба и подписчики ман нависае ки дар Россия ҳичи наёфтам, лайка ба патент задам.
идиюм комментария бардуи азиз лайк каҷи қидаю ба нависае ки тани қалаигмонӣ ҳами комментария мара биги музеи дамон и ҳами қаҳай яда комментария дигара мехонем бардуи азиз ба мерем хоб мерем нависае ки бачаи ачкидор малайка ба биним қатӣ задам барое ки дистом да предчатки буд анаи подписчики дигаримон ба фикрам студентира тен гузарондай навистае ки ман лайка ба халтаи носам задам бовар накунӣ бира айсеем курсо пурс ханам хеле бардури азиз акири комментариҳои хонданӣ набудам бисёри бардуру хай хоҳиш карданд ки ака бихон ҳамун кам настроение зур мешавад бардури азиз агар шумо ягон комментария фасон бинависен мақсад лайка ба чӣ заден ку комментария бинависен ё мисол ягон гапи хушрӯ бизанед ма дар видеои дигари насиб боша иншоалло комментариятона мехонам агар ягон гапи хушрӯ мисол ягон гапи фасон гуфта бошен ма дар видеои дигари насиб иншоалло рекламатон мекунам ва бардури азиз агар шумо замин хона квартира мошин мисол ароба калеска любой чӣ барои реклама дошта бошен мақсад чизе ки барои фурӯш боша мошинай квартирай заминай хонаҳай чизе ки барои фурӯш боша бардури азиз неми рақамҳои десен дар ватсап шурӯъ кунед мо барои харидорора дар видеои дигари рекламаи зуруш мекунем бардури азизи канали мо просмотрош миллионае имрӯз пага бардури азиз ҳами 2024 да мумкин кароли ютуб бишем да бо дастгири шумо бардури азиз фақат дастгирӣ кунед фақат дастгири шумо ҳами як дона лайки беплай комментария да ягон чӣ бинависен ва бардури азиз ҳами лайк ҳам биҷиқиден ҳами подписатсиярам биҷиқедне ки бисёри бардуро подписатсия кардагӣ нестанд ва дар комментария менависанд ки ака гиҷода гумӣ наметовӣ ё мисол чӣ хелай подписатсия кардагӣ набошӣ видеои ман намерава кутуда барои ҳам бардури азиз хоҳиш мекунам ҳами лайк аҷиқиди подписатсияра биҷиқ зангулачара бологӣ дамон ке ки ман видео кардам шумо да мерава ва дигар гапам надорам то видеоҳои оянда хаяка ман рафтам хоб кардам Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.